ҷавонон ворисони ояндаи миллат, соҳибони ватани аҷдодӣ ва такягоҳи боэътимоди давлат мебошанд. Тарбияи ҷавонон дар роҳияи ваҳдат, худшиносии миллӣ ва ватандӯстӣ дар шароити имрӯза аҳамияти беш аз пеш касб менамояд. ҳамин аст ки ин қишри фаъоли ҷомеа ки нерӯи пешбаранда эътироф шуданд, ҳамеша аз ҷониби роҳбарияти мамлакат дастгирӣ меёбанд. имрӯз дари тамоми муассисаҳо барои ҷавонон боз аст ва бо истифода аз ин имкониятҳои фароҳам гардида ҷавонон метавонанд озодона таҳсил ва кору фаъолият намоянд. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати мо ҷавонон ҳамеша дар мадди аввал мебошад. бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат, маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуд ки соли 2018 тибқи маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба факултати ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон дохил шуда онро соли ҷорӣ бо гирифтани дипломи аъло хатм намуданд. ҳамин аст ки имрӯз аз байни ҷавонон мутахассисони хуби соҳаҳои мухталифи ҷамъиятӣ баромада, онҳо бо донишу маҳорати азбарнамудаашон дар пешрафти давлату миллат саҳми арзишманд мегузоранд. дар идомаи мантиқии сиёсати роҳбарияти олии давлату ҳукумат ҷиҳати ҳавасмандгардонии мутахассисони ҷавон аз тарафи раёсати донишгоҳи миллии тоҷикистон, хатмкунандагоне ки донишгоҳро бо баҳои аъло ба поён расониданд, дар фазои ҷашнӣ ва мутантан бо иштироки волидайну пайвандонашон бо дипломҳои сурх сарфароз карда шуданд. дар ин даргоҳи бузург ба мо устодон, докторони илм, номзадони илм, профессорон, доцентон дар зарфи 6 соли таҳсиле ки мо дар ин донишгоҳи миллӣ таҳсил кардем, дар зини бакалавр ва магистратура аз нозукиҳои касби ҳуқуқшиносӣ ба мо дарс доданд, таълим доданд ва мо ҳар як асарҳое ки эшон эҷод намуданд, он мавзӯи таҳқиқотҳое ки ба мо медоданд, кор мекарданд, мо аз инҳо бархурдор гаштем ва бо ҳидоятҳо ва кӯшишҳои устодон ва заҳматҳои устодон ки нисбат ба мо таълим доданд, мо низ дар радиф устодон дар пешрафти илми ҳуқуқшиносии кишвар саҳми худро гузорем. чорабиниро ректори донишгоҳ профессор хушвақтзода қобилҷон хушвақт ифтитоҳ бахшида хатмкунандагонро ба муносибати анҷоми таҳсил бо баҳои хубу аъло табрик намуд ва ба хидмати софдилонаву хайрхоҳона ба нафъи давлату миллат роҳнамоӣ кард. боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки мо дар ин рӯзи фархунда бо ҳам омада хатм кардани ин боргоҳи илму маърифатро бо тантана ҷашн мегирем. мо хатмкунандагони факултетҳои тиббӣ ва фарматсевтии донишгоҳи миллии тоҷикистон ба роҳбарияти донишгоҳ миннатдории самимиро баён менамоем. ман ҳамчун аввалин гирандаи дипломи аълои кори табобатии донишгоҳи миллӣ ки навак як савганди садоқат хӯрдем, ба ватани худ хизмат менамоем. чорабинӣ аз ду қисмат иборат буд. нахуст хатмкунандагони факултетҳои равияи тиббии донишгоҳ бо хилъатҳои сафеди касбӣ баромада дар назди ҳозирин савганди касбӣ ёд намуда хизмати софдилонаву поквиҷдононаи худро баҳри сиҳатии бардавоми ҷомеа изҳор доштанд. сипас аз ҷониби раёсати донишгоҳ дипломҳои аъло ба 299 хатмкунанда ки аз ин шумора 144 тоаш писарон ва 155 тояш духтарон буданд тақдим карда шуд. мутахассисони ҷавон аз дастгириву ҳавасмандгардонии роҳбарияти олии давлату ҳукумат изҳори миннатдорӣ намуда ваъда доданд ки ҳамаи донишу малакаашонро барои пешрафти соҳаҳои мухталифи кишвар сафарбар хоҳанд кард. воқеан ҷаҳони муосир тақозо мекунад ки ҷавонони мо беш аз пеш худшинос бошанду ҳама донишу малакаи худро баҳри ободии ватан ба кор баранд ва дар печидагиҳои равандҳо ҳушёриву зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд ва ҳамеша дар ҳар куҷое бошанд аз ҳифзи манфиатҳои милливу давлатӣ мавқеъгирӣ намоянд.